Раҳимҷон, як чи интересно ҳози барои мардум. Ягон чи подарка манарка ҳаст? Бале. Нест? Ака, ҳар касе ки ай мо чехол мезана, акаҷон, як латаи мошин, як сухой туман, яъне барои бӯи мошина гирифтан. Худаш 100 сомона. Бале, плюси и як духи картаи дига подаркай. Ҳар касе ки на ай номи канали худат ми, акаҷон, як сухой туман, як латаи мошин ва инчунин як духи карта, акаҷони азиз. Парвардӣ накунед, ман шуморо ждан мекунам дар Автораҳим. Бародарои азиз, як хабари хеле муҳим барои шумо дорем. Мағозаи бародари мо Автораҳим кушода шуд. Аз ин тараф би аз тарафи бозори Ҷалҷами пештара ва аз ин тараф би аз тарафи якум Советский аст. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Раҳимҷон, чӣ хеле саломатӣ, хуба, амало хуба? Ха, муборак шавад. Инҷа дидем, хеле хурсанд шудем, бародарҷон. Саломат бошен, акаҷон, саломат Мегӯн, бошен. дӯст ояд гар дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум макун. Моям тоҷиким. Ассалому алайкум, як бор дига оғӯш гирем. Саломат бошен, ака. Чӣ дорем шумо, чӣ бартера доред Авта Раҳими шумо? Аввалан Зур, зур, миннатдории муборак. худро ба ҳамаи бародарон мерасонем, алалхусус ба обуначиҳои акаи Фаррухҷон, чунки ҳар як нафаре ки дар канал обунанд и як узви оила ҳисоб мехӯрад, чунки пайваста аз рафту ҳоли зиндагии мо огаҳ мешаванд. Имрӯзам миннатдории худро ба ҳар як шумо мерасонем. Бародарҷони азиз, мо дукона кушодагем, беҳтарин нархҳои. Сараввал сар мекунем аз чехолҳои беҳтарин, ки сифатҳо беҳтарина, яка нархош нархҳои дастрасай. Ва инчунин нафарое ки мегӯянд, ки таксариҳои зиёдтӣ надорем, таксариҳои оригинали хуб дорем, ки ё дополнительный, акаҷон. Баъд барои ҳар Дополнительный яъне чӣ? Яъне нафарое ки мисол мехоҳанд, ки як тахаранд, ду тахаранд, ҷудогона ё фурӯхта мешава, акаҷон. Штучный, яъне фурӯхта мешавад? Бале. Баъд калидмонак дорем, ҳар як чизда сифатҳои хуб, нархҳои дастрас, акаҷон. Иҷада мегзарем, акаи Фаррухҷон. Ира эвакорик, яъне эваполик меган, тоҷикӣ не, и именно ай Хитой заказ мешавад, тааш хубай, бу намекунад. Сифат, сифати беҳтарин, ака, нархш нархи дастрас, оҳан дорай, барои ҷои ина муфту газа ҷиқидан, ака, беҳтарин. Агар Акаҷон. пинҳон набошад, нархаш чанд аст? Ин нархш, ака, иҷада мекунам 220 сомон, 240 сомон, и 320 сомонай. Ба кадом хотир ки сифаташ хубай, мо ай ҳамиҷа дар бораи ҳами 50 сум, 60 сум мемонем, савдо мекунем, навдукона кушодагием, акаҷон. Саломат бошем. Мо ина худ мо вақте ки харидагӣ будем, 470 сомон ба харида будем. Бале, ё ҳамаш фарқ мекунанд, ака. Баъд чехолои мо, акаҷон, ина а 120 сомон сар мешава. Ина, ака, 120 сомон сар мешава, ака. И чехоле ки ҳаст, ранги тур истифода мебарен, нафарое ки мехоҳанд, ки тез тез алиш кунем, ака, барои ҳамо. Баъд исаш мерава, ака, чехолои сифатҳои хуб, арзоншам дорем, қиматша дорем, то 1200 сима, 1300 сима. А 120 сомон Бале. то 1500 сомон? Бале, чехол мерава, акаҷон. Чор фасла? Бале, чорфасла. Ина чорфаслао, ака, ина ҳама намуд чанд дорое ки ҳуй мешава. Нигоҳ кунед, чӣ хел муҳрош, сифатҳош хуба, акаҷони азизи ман. Алҳамдулилло, ҳар як нафаре мегирад. Болои поликое дорем, ки вокруг маҳкам мекунад. Поликое ки дорем, бародарам, ина нигоҳ, чӣ хел маҳкам мекунад, ки ҳамин поликора мо 150 сомон мефурӯшем, ака. 150 сомон? 350 сомон, акаҷон. Мо да ҳамин попал ғалтид аз як бародар. Ина биянд, сифатша бинанд, корша бинанд, ака, баҳо бутан, ака. Бародарои азиз, ин 150 сомонӣ гарени вазни да 10 килограмм мебурод. Агар ай Хитой ҳисоб кунӣ, ҳамин пули раплиш ба ҳамин вазн нигоҳ ки чӣ хел мешавад дар карго. Ман ва интерес кардам. Ма, бародарои азиз, реально поликора бибинед, худатон роҳат мекунед. Бале. Агар нафарҳои харидор, 150 сомон. Бози ман аввалу охир худо якта аввал мегирам, баъд меравам, шумо бам Ай тавсия шумо ҳам мекунам. Лексусая? Ай, мо ҳам Ина Lexus, ба. якчум шена дар хитон метем, акаҷон. Бале. Инаша бераҳаттар бимонем. Бале, ака. Хатиё якҷоя наша. Хуб. Қисмати исм мегзарем, акаҷон. Чизое ки беҳтарин барои кондитсионерҳои мошина, акаҷон, сифати нав омадагиан мемонем, бӯи хуб дорай, дутага, яктага, одиночка ҳам фурӯхта мешаванд, беҳтарин, акаҷон. Баъд ина нигоҳ кунед, вертолёт, самолёт, ҳар як нафаре ки дилхоҳ чизере ки мехоҳад. Ҳар кас ба завқи худаш, а? Бале, ҳама намуди духиё, хушбӯйкунандаҳо ҳастанд. Иҷа мегзарем, нишон фахри ҳар як миллати тоҷикай, ака, ҳар як надпись боложа парчами Тоҷикистон парафшон, ай иам дорем, акаҷон. Ҳар тоҷике ки ҳамин парчами Тоҷикистонро мебинаду дилаш ҷӯш намезанад, ӯ тоҷик нест. Бояд ҳар як мошин ҳамин хел дошта бошад. Албатта. Ҳар гоҳе ки мебинем Зери парафшонай. парчам мо зиндагӣ карда истодем. Бисёри нафарҳо мегӯянд, ки держатель надорем, барои мошин ҳуй кунанд, сари рул дана мушкилшон нашава. Акай Фаррухҷон, нигоҳ ки, вақте ки як бор даста мемонӣ, автоматӣ ҳуй мешава, як бор дигар мемонӣ, маҳкам Сенсор, мешава. а? Сенсор. О. Баъд бо болои ин мемониш, ака, телефона ку зарядяк дар кор нест, ҳамира хичами хел мемонӣ, автоматӣ телефон заряд мегира, ака. Ин Сим вообще дорад, дар зур. иҷа мезанӣ, ҳо, Ин чанд автоматӣ ин? мегира, ака. Пул нест ягон табаре. Барои шумо меёбем, акаҷон. Баъди камера бо пулшам мегирем. Саломат бошед, саломат бошед. И сифати беҳтарин шаяка, нархш нархи дастрас яка. Баъд нафарое ки сигнал меган ё магнитофон меган, ака, нигоҳ ки, динамои мо, акаҷон, ай 70 сомон сар мешавад дар мошино, акаҷон, нархош задагиай. Мия мисол сигнал дорем, ҳамон ҳамудаш дорем, ай 90 сомон бош, ака, нигоҳ ки сар мешава, чӣ хел сигналҳои хубай. Скрытый камера дорем, акаҷон, ки ранги тугмай дар мошина мезанӣ, ҳолатҳое ки дар кора барои сабт кардан. Бале, скрытый камера, ки ҳам дар монитор пайваст мешава, ҳам вайфай қати дида метавонӣ, акаҷон. Вообще ин чиз мо ба дар кора. Ина нигоҳ кун, мезанӣ, беҳад чизи хуб чиз мо ба дар кора, бародаро азиз, бибинед. Ина бо съёмкато накунах, туна набинем, безеба. Бале, иҷа акай Фаррухҷон, як чиз дигара барои бародаро бигӯм: антирадар дорем, ҳам видеорегистратор мешава, ҳам ҳолатҳое ки телефон қати пайваст мекунӣ, интернет қати, ҳами дар дилхоҳ маркази шаҳри, дар кадом минтақае боше, ҳамон территорияда мега, ки суръата бояд айчан баланд накунӣ, айчан паст накунӣ. Бале, бисёр чизи хуб айда. Баъзе одамое ки фикршон парешонанд. Мониторо дорем, ака, мониторҳои махфӣ мешаванд, ҳои мешаванд, ҳама намудаш дараҷа ҳастанд. Динамои мошин сифати хуб дорем. Беҳтаринш ҳами, акай Фаррухҷон, ки мега, нигоҳ. Ира диди, ака? Гарени баланд. Суръаташ беҳад баланд. Сифати хуба, яка. Ира би. Суръаташ беҳад баланд. Бале. Ба худо. Баъд чизи беҳтар, ака, чизи чӣ дорем, акаҷон, ки нигоҳ кунед, нафарое ки гармио меса, аккумуляторҳои мошин бисёр мешинанд. Новобаста мошинеро дидаем, ки гуфта намешинад, вақте ки мойкада мондагӣ, фарош гирён кардагӣ, аёдаш буроман шитанд. И чӣ функсия дора, ака? Якум чиз, повербанк мешавад, телефона заряд мемонем. Дуюм чиз, аз ҳама хубаш, тамоми намуди аккумулятори шиштагиро, ака, заводить мекунад мошина. Мошина аккумулятор. Бале. Ин перемычкаша? Бале, ин та мемониш, ака, кнопка дорад. Вақте ки мемониш, инем хел кнопкаша меҷиқӣ, ина off on дорад, гирён мешава, ака, автоматик мошина заводить мекунад, ака, тамоми намуди мошина. Болои, ака, ҳолатҳое ки раҳда мемонӣ, ака, ина ман як чизи дигарша бугум, ки нигоҳ кун, ҳозир ман мемонам, ина дидӣ, и хеле шид бо мешава, ки ҳолати чӣ мекуна, военный мешава, ду тарафшам гирён мешава, мигалка мешава, корча дорай, мебара, акаҷон, ҳамаи рола бозӣ мекуна, ака. Вообще зур. Бале, ина ду та иҷада, ишам, ушам, ака, ҳардушон ҳамин хелан, сифатҳошон сифатҳои беҳтарин, ака, нархшон нархи дастрас. Бале, қатшон бо ин насос дора, акаҷон. Насос? Бале, ина насос доранд, мошинам заводить мекунад, акаҷон. Насос дам мекунад? Ҳозир якма як бор амира ишон тием, бародаро, дар Ишон тием. Дар насос қати чӣ хел кор мекунад. Ина мо ҷои ира меканем, ака, нигоҳ кун, и чӣ хел сахт медроя. Вақте ки мезанем, и ҳолата, ина вақте ки задем, кнопка дорад. Дам мекунад? Бале, тамоми намуди мошин, туп, ҳама. Реально дам мекунад. Бале, и сифаташ сифати беҳтарина, яка, нархшам нархи дастраса, якаҷон. Дастрасаш чанд сума, яка? Кадом ё, ака? Сета дорай: 350 сума дорай, 400 сума дорай, 500 сума, акаҷон. Зур, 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 ҳатман ин чи гирифтан дар. Бале, агар ки бигирен, беҳтарин мешавад. И қисмата мегзарем, акаҳои азиз, тамоми намуди зарядкаҳо барои телефон. Ҷамшед филм. Бале, и айфон, айфона бераҳм шад, ки дар дунаш танҳо чи айфон нест. Ин зарядкаҳои нави хуба, ки сифатшон сифати беҳтарин, бара истифода бара, бусуза, биёра, возврат мегирем, ака, сифаташ беҳтарин. Качество гарантия дорад. Бале, иҷада мегзарем, ака, бисёри нафаро бен, акаҷон, салом, ака, хубен, тенҷа, саломатӣ, ака, хубен, тенҷа. Иҷа, ака, чиз беҳтарин, хушбӯйкунандаҳо, ина нигоҳ кунед, ҳама намудаш дар ҳамиҷа ҳастай, як сифат, як чизи беҳтарин, акаҷон. Бародарои азиз, мо бародар Раҳим қати дӯстии хеле тӯлонӣ дорем. Пеш аз ҳама эътимоди хоса барои ин дорем, ки худотарс аст ва ҳар нархе ки пешниҳод мекунад, аз рӯи адлу инсоф аст. Дар куҷое ки адлу инсоф нест, баракат нест. Ба ин хотир тавсияи бештар метиҳам, ки бо Автораҳим ҳамкорӣ кунед, аз номи канали мо гап занед, тӯҳфаҳоро гиред ва моро фаромӯш насозед. Чӣ гуфтӣ, Раҳимҷон? Бале, акаҷон, номеро дар рӯи экран ай, номерои дукони мо ай, яъне 202 359. Метавонанд, ки 24 соат занг зананд. Бародарҷони азиз, як чиз айда: имрӯз вақте ки саршавӣ бизнеси мо, агар шумо моро дастгирӣ кунед, мо муваффақ шавем, бо оянда бо чандин нафарҳои дигара мо метавонем, ки дастгирӣ кунем, уно муваффақ шаванд. Яз як гиребон сар бароварда, ранги занҷир, пай дар пай якдигара дастгирӣ мекунем, ака. Дуруст аст, ки қуввати муш зи ҷамъияти ангуштон аст. Мо ба ҳамаи шумо эътимод дорем, боварӣ дорем ва ҳатто Доказать кардан метавонем, ки шумо моро дастгирӣ мекунед. Хайр, хайр, хайр.